дар ноҳияи рамишки вилояти Твери Федератсияи Россия се боғчаи кӯдакона фаъолият дорад ки аз шумораи умумӣ 70 нафари онҳоро фарзандони ҳамватанони бурунмарзии мо ташкил медиҳанд. шароити маишӣ ва тарбият дар ин се боғча ба таври зарурӣ ба роҳ монда шудааст. боғчаи рақами яки ноҳияи рамишки фаъолияташ нисбат ба дигар кӯдакистонҳо васеъ ва хубтар ба мушоҳида мерасад. дар ин ҷо беш аз 100 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. мураббиҳои бо таҷриба ҳамрӯза ба онҳо машғулиятҳои лозимаро гузаронида, ҳамзамон вобаста ба синни соли онҳо аз фанҳои гуногун дарсҳои ҷолиб меомӯзанд. В детском саду у нас очень много ребяток-таджик. Приходят они к нам в садик очень рано. Приходят примерно где-то в год и 3 месяца, 1,5 года. И на протяжении всего этого времени, до выпуска в школу, весь дошкольный возраст, они находятся у нас в детском саду. С родителями и с ребятками у нас нет никогда никаких недопониманий. Ребятки все хорошие, родители тоже. Работаем вместе, воспитываем достойных школьников. Приходя в школу, детки учатся хорошо. Никаких со стороны нареканий учителей к нам нету. дар боғчаи мазкур аз ҳисоби ҳамватанони мо низ мураббиҳо ба кор ҷалб гардиданд. дар ҳар як боғчаи кӯдакона на камтар аз 2 нафарӣ бо унвони тоҷик фаъолият мекунанд. ба иттилои намояндаи раиси ҷамъияти тоҷикони вилояти Твер дар ноҳияи рамишки Орзу Даҳбошиев, чунин имконият барои оғози тарбияи тифлакони мо ки дар марҳилаи забономӯзӣ қарор мегиранд манфиати зиёд мерасонад. танҳо дар боғчаи рақами 1 зиёда аз 20 нафар фарзандони ҳамватанони мо ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. дар ин боғчаи номри 5 сол шуда ба ҳайси мураббия кор мекунам. дар ин ҷо ҳамаи шароитҳои дастрас аст. ин ҷо бисёртар спорт заниматсия мекунанд кӯдакон. дар ноҳияи рамишки 110 оила аз ҳисоби ҳамватанони мо ба таври муқимӣ зиндагӣ ихтиёр карданд ва онҳо дар тарбияи фарзандон аз ин кӯдакистонҳо васеъ истифода мебаранд. се боғчаи кӯдакона ки дар ин минтақаи Федератсияи Россия фаъолияти намунавӣ доранд, дар ин ҷо қабули кӯдаконро аз синни 1 солагӣ ба роҳ мондаанд. шароити буду бош дар ҳамаи боғчаҳо вобаста ба талаботи замон муҳайё мебошад. хобгоҳ, толори омӯзиш, макони бозии дохили бино ва саҳни боғча барои тарбияву фароғати кӯдакон хеле мусоиду мувофиқ аст. Абубакр Шарифи, Ҳабибуллои Хушбахт, вилояти Твер, ҷаҳонамо.